Як муддате мехоҳам аз ҳама ҷудо бошам. Якам биравам ба танҳоии худам. На коре ба кори касе дошта бошам, на касе коре ба корам дошта бошад. Барои худам зиндагӣ дошта бошам. Дигар намехоҳам талош карда худамро собит созам. Бароям дигар муҳим нест, кӣ дар бораам фикри бад мекунад. Хубу бади ман мушаххас аст. Яке ҳаст аз ҳама боло, аз ҳамаи чӣ бохабар. Агар иззату обрӯе ҳаст, пеши Худо бошад, кофист. Ҳар кие мехоҳад бадномам кунад, василаи ноҷуре бичаспонад, обрӯямро бирезонад ё ҳар чие, коре ба кораш надорам. Бигзор талошашро бикунад. Фақат як чиз: агар касе омад бадии маро пеши ту гуфт, як рӯзам бадии туро пеши ман хоҳад гуфт.